ассалому алайкум ба ҳама мухлисо. Треки ҳамсояро 4 хатча мехонам барои хотире ки шумо бидонед ки трек бояд чӣ хеле меояд ва чизои хубаш дар мобайн ва дар охириш меояд. интизор бошед. чаро ту тез меою тез меравӣ хонаи худ, ман ки ошиқи чашмот шудам э ҳамсояи хуб, ту мисли паррандаи бомезани рӯи дилам, ҳар рӯз нигоҳ мекунам кай мебарояд хонаи хуб. эй худо чӣ шуд ба ман, магар шудам девонае? чаро ту тез меою тез меравӣ хонаи худ, ман ки ошиқи чашмот шудам э ҳамсояи хуб, ту мисли паррандаи бомезани рӯи дилам, ҳар рӯз нигоҳ мекунам кай мебарояд хонаи хуб. эй худо чӣ шуд ба ман, магар шудам девонае? ҳамсоя бигӯ чӣ кор бикунам ки шунавӣ ҳарфоям? ҳамсоя берун баро ки дилам туро мехвад ҳар сония. девонатар мешавам. ҳар рӯз нигоҳ мекунам кай мебарояд хонаи хуб. эй худо чӣ шуд ба ман, магар шудам девонае? эй худо чӣ шуд ки ман дидам чунин парвонае? чаро ту тез меою тез меравӣ хонаи худ, ман ки ошиқи чашмот шудам э ҳамсояи хуб, ту мисли паррандаи бомезани рӯи дилам, ҳар рӯз нигоҳ мекунам кай мебарояд хонаи хуб. эй худо чӣ шуд ба ман, магар шудам девонае? эй худо чӣ шуд ки ман дидам чунин парвонае? чаро ту тез меою тез меравӣ хонаи худ, ман ки ошиқи чашмот шудам э ҳамсояи хуб, ту мисли паррандаи бомезани рӯи дилам, ҳар рӯз нигоҳ мекунам кай мебарояд хонаи хуб. эй худо чӣ шуд ба ман, магар шудам девонае? эй худо чӣ шуд ба ман, магар шудам девонае? чаро ту тез меою тез меравӣ хонаи худ, ман ки ошиқи чашмот шудам э ҳамсояи хуб, ту мисли паррандаи бомезани рӯи дилам, ҳар рӯз нигоҳ мекунам кай мебарояд хонаи хуб. чаро ту тез меою тез меравӣ хонаи худ, ман ки ошиқи чашмот шудам э ҳамсояи хуб, ту мисли паррандаи бомезани рӯи дилам, ҳар рӯз нигоҳ мекунам кай мебарояд хонаи хуб. эй худо чӣ шуд ба ман,